да бисёр группа будагим не ки мара группаҳо худшон файруд кардаганд ман худам рафтагӣ нестам конечно мо намирӯз масъалаша чахчах кардем ку ба қариби батли биқага тарафи 0 грамм штейн ман доништа бойтӣ намерам мақсад медонӣ ки дар райдер ова барои чи шонемси визифи райдера отказ кард 0 грамм барои чи ти дар батли сол иштирок накардӣ. салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедчаи пӯст ба назар мерасад ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Дастафка ба Москва ва шаҳрҳои дигари Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. 0 грамм барои чи ти дар батли сол иштирок накардӣ? ман рости гап хеле батлое ки тур дора иша биза дигариш хати бо биза иша биза ихаиш хати биза хеле батл намехом ман хеле батл намехом рости гап ман мефарам як таба бурам не як таба бурам бо ягон қапас как хинда бифора баъд ая на ин ки число хати нами число дама мақсад экзамен типа экзамен дорам. ба фикри ту фаворити батли сол 2020 киян? Иштирокчо киян? Иштирокчо дили кай сураҷай дилик зур мекуна дили кай сураҷай далершо ҳастай фаворит мкап тоже фаворит чейз фаворит бо ки ҳастай бахик ам ха одаморо ман мешиносам ба фикри ман ё соз ман творчество ами одаморо мешиносам мақсад 0 грамм чхеле ки рӯзои охир дидестен дар ютуб ая визифи ленд райдер бигем саперник наёфтестан ҳами ду нафар ленд дар визифи зӯлагӣ саперник наёфтестай райдер дар худаш ба фикри ту барои ҳами ду нафар саперники дастойни киён масалан қати райдер бояд ки бурад қати ленд ки бурад қатия дигаршон пешакӣ расон кунем ки намешавад барои ки ҳар гуфтан ки намешавад ма рости гап батлерои хумон гаренёш каман ки ман пример биёрам бигум ки наи қати наи мезеба наи қати наи ленд я бор дига қати акай навикна сеюмо хайна ман ами акай навуза дастойни мебинам мақсад қати ами акай қати акай мероҷ ба фикри худат агар визифи ленда қабул кунӣ мисол агар вақти шумо вероятности шидан шаст ё ин ки не да вақти қабул кардӣ бояд бишавам мақсад боварӣ дор ки урам қабул мекунам намедонам мешавад иш номаълум барои райдер чи илтимос чо панак барои истифода барои райдер саперник шонемси бовар агар ами райдер қати шонемси батл шава вообще великолепно намешава и история дар хели якум бор мешава лично агар ман ами чиз бишава ман ждат мекунам мақсад даже присутствовать мекунам дар батл билеташ чанс мебошад чансим боша набоша $1000 сом шава ти чо дар куҷои батл 1000 сом билет ман хиёл мекунам батл шавад то бо канал таъин пушӣ мераи батл хайчи бачаҳко хотиррасон мекунем нафарое ки 0 грамм мешиносанд ва чизои 0 грамма тамошо мекунанд дар описания ва бигем дар охири видео мо канали нави 0 грамма мемонем ба фикрам ки ссилкаи канали навод мешавад да ба фикрам ки нав мешавад ҷои чахчахи канал сарҷага yes my friend ами охирон каналта алёш аҳамият доди ки подписчика беҳтар ҷамъ шуд ё ин ки не ова ба фикри ту сабабаш дар чия барнома накардан ова айса барое ки мебахши ака гафта бидам барое ки дар офис будем медонисти ку чӣ хел барнома мекунам барнома результати зур мета ба фикри ман мақсад ҳам просмотр ҳам подписчика зур медавона а так как инам бисёриҳо мегӯянд не хай бухон намехонам мефурам чё там за просмотри будете пацаны же есть конкретно приехали конкретно уехали
همه چیز در بازی میشه یا اینکه نه ترک‌های حضرت رنگی ترک‌های پیشینه نیست 100% سبب در چه یگان چی سبب؟ کشتگی یا چه سببش بسیار якайма неки мо ҳаракат мекунем ки соз шава ранги пештара шава не ҳавас камтарак мурдагиак где-то на 50%, аммо алова ки дрон мурдагиай мо амро ҳаракат кесем ба зажигалка дар битем аса гиронш кунем мақсад нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. ова башакҳое ки агар маводо гӯш накарда бошанд треки заметки ногирон бигем треки то парози мо камакакша барошон мемонем ҳаяйди боҷо ба фикр меёвам будем гӯш кунем конечно ما برهم جواب ننه تو قدبه انتظاری هشتم نوتا پوش رایش کرد алёш бахшишмата алёш фесам айсоби наздики баде 100% ҳеҷ гап надоракам чӣ хеле ки ҳама медонанд хати нави кемси аз нашинот хубай ва ба фикрам ки тестеда мебинем батли хати ҷонон кардагиш ҳами кори правильно бидиёем ки не 100% барои ки уна ласияда ма дидам духта қад бача батл мекуна акай намрӯз як коре кард ки мақсад дар тоҷикистону личка накарда будам кора это уже что-то новенькое плюс бин тамошо кардӣ чӣ хел зур гузаштагиай ба фикрам ки будагӣ ҳамҷада ништила гузаштагиай мақсад идея тенҷа якам бигем тра қаноатманд кардаем батли ки метавонистам мо сахтар кунам неки дар назари ман камтарак скучни гузаштагиай а так всё ништияк омадагиай мақсад сабабаш дар текстошон сисидана ё ки эмоцияра сиз падават кардан камтар ё анам одам набудам одам боша ку баъд хата дига шедри мегирӣ бо дига баромад мекунӣ мақсад мумкин причинаши бошам манам батли ту бе одам шава мекунӣ конечно бе одам зато дар ютуб мепартам дига одам мебинам ку хайчи алишер дилидов алишер охирон саволи ман агар хоҳӣ ҷавоб ки агар нахоҳӣ не ихтиёр дафтар ҳами канал карда фурӯхтаисти чанд бошид якум бор дуюм бор нест ба фикрам агар нахоҳӣ ҷавоб накунӣ ҳами чиз дар худат маъқула ё ки маҷбур мешаст маъқул нест акаҷон ман маҷбур мешавам бароям чанд бор фурӯхтагим мақсад маҷбур шудаги фурӯхтагим ана сейчас бо канали нав кушода будем ба қариби 1-2 моҳ пеш 3 клипа парафтагим ай сабаби ки ҳами монетизат шашаду ҷош ошибка дод ин канала яъни ман мекунем ай амиру зиборатана каналчаи навай акай алёш мемонашад бо хутон мебинем дар охири видео як куллаҳа ка бигем ҳамун дар экранатон мебурояд дар описания ссилкаи канал ҳаст подписатсия кунед миёнтон дард намекунад номаша номида мемонӣ ҳазор раҳмат алишер дар охири барнома миннатдорем ки даъвати моро рад накардӣ ва дар барномаи мо иштирок кардӣ 100% ҳар тараф мо любовь хизмати шад метавонӣ роса тамом акай ман зинда ва саломат бошӣ брат борборӣ ба ту хонем ва дар батли дар пеш меомададам борборӣ хонем аки намедонем сафаи никд кияй бачакҳое ки примерно метавонем мугадат карда метавонем дар комментария нависонем ки ман қад ки мебурам 100 сол мегзаронем ова чӣ бане зинда ва саломат бошӣ боше Yanexi 2006 бо тонировка туҳфа ба нафароне ки дар конкурси мо аз ҳама зиёд билет мехаранд. Нархи билет ҳамагӣ 500 рубл. Дар канали Тоқи ТВ конкурс рафта истодааст. Дар конкурси мо 3 мошин ва 16 телефон мебошад. 2 Opel Astra G 99 сол бо кондитсионер ва Yanexi 2006 бо 1 сола тонировка. 15 телефони Samsung A10 ва нафаре ки дуюм шуда аз ҳама зиёд билет мехарад 1 Redmi Note 9 туҳфа мегирад. Нархи билет такрор мекунем ҳамагӣ 500 рубл. Рақамҳои Сбербанк дар рӯи экран. Чеки худро ба WhatsApp мо равон кунед ва рақами билетро гиред.
Янекси 2006 бо тонировка туҳфа ба нафароне ки дар конкурси мо аз ҳама зиёд билет мехаранд. Нархи билет ҳамагӣ 500 рубл. Дар канали Тоқи ТВ конкурс рафта истодааст. Дар конкурси мо 3 мошин ва 16 телефон мебошад. 2 Opel Astra G 99 сол бо кондитсионер ва Янекси 2006 бо 1 сола тонировка. 15 телефони Samsung A10 ва нафаре ки дуюм шуда аз ҳама зиёд билет мехарад 1 Redmi Note 9 туҳфа мегирад. Нархи билет такрор мекунем ҳамагӣ 500 рубл. Рақамҳои Сбербанк дар рӯи экран. Чеки худро ба WhatsApp мо равон кунед ва рақами билетро гиред.